این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست. این خاک چیز باست ولی خاکی وطن نیست. این خانه قشنگ است ولی خانه من نیست. این خاک چیز باست ولی خاکی وطن نیست. این خاک چیز باست ولی خاکی وطن نیست. این شهر بزرگ است ولی نیست دوشنبه. این شهر بزرگ است ولی نیست دوشنبه. مسکو و دلاویزی خطلانی کوهن نیست. مسکو و دلاویزی خطلانی کوهن نیست. آوارگی و خانه بدوشی چی بلایست. آوارگی و خانه بدوشی چی بلایست. درد است که هم توش در این دیر کوهن نیست. درد است که هم توش در این دیر کوهن نیست. درد است که هم توش در این دیر کوهن نیست. مسکو و دلاویزی خطلانی کوهن نیست. салом тамошобинони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. умедвор ҳастем ки ҳамаи шумо хубу саломат ҳастен. имрӯз бошад якҷоя боз наворамонро сар мекунем. мо дар 29 октябр, ҳаво он қадар хунук нест, чӣ хеле ки мебинед офтоб, вале кам шамол ҳаст. барои ҳаминҷа курткачаи Мансура гирифтам, боз шапка пӯшондам шаб. инам хеле ҳозир бошаним площадка мерем, камтар Мансур бозӣ мекунад. шумо чӣ ҳол доред дӯстони азиз? аз баҳри чӣ кору бор ҳастен? комментариёда нависен, беҳад хушҳол мешам. ба канали мо бошад дӯстони азиз, ҳамин чанд рӯза якчанд подписчикои нав, меҳмонои нав омадан. ҳамашуна хушомадед мегӯм. умедвор ҳастем ки наворҳои мо ба шумо писанд меояду дастгирӣ кардану лайкҳоро фаромӯш намекунед. имрӯз бошад дӯстони азиз, шавҳарам як 3-4 рӯза дига шаҳри Корея командировка рафтагиян, шаҳри Пусан. чӣ хеле ки дар аввали видео навор шамондам, аз ҳамин шаҳри Пусан буд мада навор карда равон кардам. командировка рафтагиян. коршон ҳам хеле астае ки ҳар байди чанд вақт ягон шаҳр равон мекунанд аз ҳамин тарафи кор командировка. мераванд аммо ширкатшуна реклама мекунану выставка амхе коро. хулас дӯстони азиз, мо тоқат нестем, барое ки шумо ҳамкатимон ҳастен. кам видео мекунам, боз гӯем вақт мегузараду оқатоқагия ҳис намекунам. барои ҳамин дӯстони азиз, комментариҳои хубтона, лайкҳотона дареғ надорен. ман шукр мекунам ки шумо қатим ҳастен ва наворҳои моро дастгирӣ мекунен. бисёр апаҳо ва хоҳарҳои меҳрубон ҳастанд ки беҳад гапҳои назм менависанд, беҳад суханҳои беҳтарин менависанд. аз ҳамаи шумо ман миннатдор ҳастам, ташаккур мекунам. раҳмати калом ки моро дастгирӣ мекунеду бо мо ҳастед. ҳаминҷа бошад дӯстони азиз, ҳоле ки Мансур хап асту бозӣ кардестай, ман ба 1-2 саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. саволҳое ки дар комментария нависта буден. ростӣ ман дар комментария ҷавоб нагардонам, барое ки ҷавобаш дуру дароз буд ва худам гуфтам ки ягон влог мекунаму баъд ҳамон видеода чӣ мекунам, ҷавоб мегардонам.
саволҳо ин буданд, ки нарху навои хона дар Корея чӣ хел аст? Ва дуюм савол ин буд, ки шумо дар Корея гражданство доред ё ки не? пеш аз ҳама дӯстони азиз, дар бораи нарху навои хона, умуман квартира шиштан алоҳида видео мекунам, мунтазир бошед, чунки қоидаву қонунаш бисёр аст. ва ҳозир бошад кӯтоҳакак дар бораи нархаш камтар гап мезанем. Ба ҳисоби миёна дар Корея нархи иҷораи як моҳа $300-350 аст. Ва боз дӯстони азиз, нархи иҷора дар ҳамун ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед ва боз аз ҳамун хона низ вобаста аст. Яъне ҳозир ман фақат ба ҳисоби миёна гуфтам. хонаҳое ҳастанд, ки нархашон арзон, хонаҳое ҳастанд, ки нархашон қиммат. саволи дигари ин буд, ки шумо гражданствои Корея доред ё ки не? ҳамин саволам беҳад бисёр буд. мо дӯстони азиз гражданствои Корея надорем, барое ки гражданствои Корея гирифтан барои хориҷиён ин қариб ки номумкин аст гӯемам мешавад, барое ки беҳад душвор аст, қоидаву қонунашон сахт аст. чӣ хеле ки ҳозир мардум дар Русия бисёр гражданство гирифтаистанд, ҳамин тоҷикҳо, ихел дар Корея гирифтан осон нест. биё мадати Мансур, бас об бас бисёр хурдӣ.